ассалому алайкум дӯстони азиз. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон бошанд. дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигзоред. мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. видеонавора сар мекунем. то охир тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 170,000 сомон. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафи 9 километр. духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро сирочина бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 170,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигзоред. баъди тамошои видео ҳатман фикротонро дар комментария нависед. касе дар канали мо меҳмон аст, дар канал обуна шавед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ. духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 64 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. доми 6 ошонага. нархаш 285,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. варианти алишиам ҳастай бародаро. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, 84 микрорайон. 2 сотиқ заминай, 3 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона, дегдонхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. гирдаш маҳкам аст. дарахтҳои мевадиҳандарам дорад. нархаш 460,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 12 микрорайон. сехонага квартира дар 6 ошона қарор дорад. 48 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 284,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қуронтепа. духонага квартира дар 4 ошона қарор дорад. 65 квадратный метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб, садик, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 240,000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 19-ум микрорайон. Як хонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 30 квадрати метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро беҳтарин ремонт кардагиан срочно фурӯхта мешавад. дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 210 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Тусинзода, 4-ум микрорайон. Сехонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 88 квадрати метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 8 ошонага дар наздикии мактаб, роҳи калон дар наздикиш аст. нархаш 299 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, сехонага квартира дар 4-ум ошона қарор дорад. 76 квадрати метр. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хонаро фавран бо чизи чораш фурӯхта мешавад. нархаш 350 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, маҳаллаи Гулбутта. 2 сотиқ заминай хона дуошонага, 5 дар хона, об ва светаш доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. кухни, баня, ҳоҷатхона ҳам дорад. хонаҳо бо ремонти замонавӣ таъмин аст. ҳамаи хонаҳо евроремонт. подвал ҳам дорад. гирдаш маҳкам аст. хона дар наздикии масҷид, мактаб, балниста дар наздикиш аст. нархаш 600 000 сомон. касе харидор аниқ бошад, бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.